عبدالرؤوف مرادی درونکوب هجویه ها در قرائت دلشاد رحمت الله. پیش گفتار: هجو سخن است سوزنده و سازنده. آن هرچند به ظاهر خنده برانگیز است، به باطن خنجری تیز است و اشخاص ناقص رفتار و ناخوشگفتار را هشدار می دهد، درونکوب می کند تا نظر کبر و غرور از آسمان بکنند و به وضع خود بنگرند و پی اصلاح خویشتن و تازگی روح و تن بکوشند. هجویات نویسنده صاحب استعداد عبدالرؤوف مرادی همین خصوصیت عمده را دارند و بدون شبهه بهر سالمی معنوی اهل جامعه و برطرف سازی نقصانها در رفتار و کردار ایده از اشخاص ناقابل خدمت ارزنده خواهند کرد. گفتار اول: گپ بین خودمان. هجویه ها. خاطره قوی. 12 январи соли 1983 буд. идомаи сухан кард ҳамсоҳбатам. аз бозор як таккачаро 18 сум харидам. ҳамагӣ 4 рӯз нигоҳубин карда бегоҳии 16 январ пеш аз намози шом ба ҳамсоям мирбадал 30 сум фурӯхтам. ҳамин тавр дар 4 рӯз 12 сум фоида ба даст овардам. андешам аз ин савдои ҳамсоҳбатам расо 40 сол гузаштааст, вале ҳатто лаҳзаву солу моҳаш ба хотираш монда. аҷаб хотираи қавие доштааст ин мард. соати 2 шаби 13 сентябри соли 1965 буд. аз нав ба гап даромад ҳамсоҳбатам. ҷӯраам Аёз маро аз хоб бедор кард. як мошини пур аз тарбуз дар ҷӯйбор дармондааст. хабар дод ӯ. биё як оператсия гузаронем. розӣ шудам. ҳарду рафта ба ронанда гуфтем ки ин ҷо ҳоҷати белу калан нест. ӯ аз Аёз белу калан пурсидааст. мо тарбузҳоро харида худи ҳозир мефароем. мошинат сабук мешаваду тойчаи ҷавмаст бар ин хез зада меравад. ронанда дудила шуд. хеле кашмакаш кардем. соати 3:46 шаб савдоямон пухт. тарбузҳоро арзонакак харидем. рӯзи дигар, яъне 14 сентябр аз соати 9:00 саҳар расо то соати 12:29 тарбузҳоро пурра фурӯхтем. фоидааш 180 суму 74 тин шуд. ёд дорам ки тарбузамон кафидагӣ баромад. касе нахарид. байни худ тақсим кардем. ҳиссаи ман калонтару вазнинтар буд. тақрибан 41-42 грамм. ман ангушти ҳайрат ба лаб гузошта будам. хайрият имрӯз як ҳавои тоза гирам гуфта кӯча баромадам, вагарна ба ҳастии чунин як марди хотираш қавӣ ва фавқулода бехабар мемондам. хотира ана ин хел мешавад. ман бошам нисфи рӯз пурсед ки саҳар чӣ хӯрда будӣ? намедонам. ман 1 солу 2 моҳу 18 рӯзу 3.5 соат носфурӯшӣ кардам. бо суханони қотеона нақлашро давом кард ин марди аҷиб. аз 7 ноябри соли 1967 то 25 январи соли 1968 дар ин муддат 6429 тин фоида дидам. дар хотирам ҳаст ки 29 тинашро ба писарчаам дода будам. падар раҳматӣ дукондори мактаб 1 тин нарасида бошад ҳам ба писарам 6 то кулча қанд додааст. аслан ман муҳандис шудан мехостам. 1 солу 3 рӯзу 90 дақиқа дар донишгоҳи техникӣ таҳсил кардам. китоби иқтисоди сиёсиро 213 саҳифаву 2 абзац хондам. рӯзҳои якшанбе ба чайқовбозор рафта хариду фурӯш мекардаму аз 18 то 80 сум фоида ба даст меовардам. мақсад аз хондану муҳандисшавиам пули калон ёфтан буд. дидам ки бе хондан ҳам пул ёфтан мумкин аст. аз баҳри хондан гузаштам. аризаам ба номи ректор аз 2 ҷумлаву 18 калима иборат буд. расо хотираи қавӣ доштаед, қоилман, гуфтам ба ҳамсоҳбатам. шуморо ба китоби Гиннес дохил кардан лозим. ман аз солҳои 70, 80, 90 гап намезанам. ифтихоромез таъкид кард ҳамсоҳбатам аз таърифи ман илҳом гирифта. ин солҳо барои ман дирӯзу ҳамин саҳар барин. ҳар як лаҳзаашро нукта ба нукта дар хотир дорам. бинобар ҳамин бо шумо аз солҳои 60 гап мезанам. 4 сентябри соли 1967 рӯзи чоршанбе буд.
субҳи барвақт як мошин 3 бор карда 2 тоннаву 43 килову 600 грамм буд. озими бухоро шудем. то Қаршӣ бо суръати якум рафтем, он тарафаш бо суръати дуюму сеюм. дар даромади Бухоро мошин вайрон шуд. ронанда 1 соату 8 дақиқа андармон шуда мошинро соз кард. ман асабӣ шуда дар ин муддат 7.5 дона сигор дуд кардам. 1 дона сигорам шикаста буд. себҳоро ба 3065 суму 73 тин пул карда баргаштем. аз он ҷо ба духтарчаам 32 то гулкоғазакро 9 тинӣ харида будам. шуморо ҳатман ба китоби Гиннес дохил кардан лозим. ҳатман. аз сиди шавқу эҳсос нидо кардам ман. ин дам чашмам ба писарчае дар паҳлӯи ҳамсоҳбатам истода афтод, ки ба ӯ хеле монанд буд. намедонам чаро то ҳол ба ӯ эътибор надодам. ин кас писаратон? пурсидам аз ин марди суперхотира. оре, ҷавоб дод ӯ. дар синфи чандум мехонад? боз пурсидам. ана дар ҳамин ҷои ҳамсоҳбатам, ки ман ӯро чун марди дорои қавитарину нодиртарин хотира ба китоби Гиннес пешниҳод карданӣ будам, дасту по хӯрд, хеле андешид ва ниҳоят иқрор шуд. рости гап дар хотирам нест. ман боз ҳам дар ҳайрат мондам, аммо муҷиби ҳайратам ин дафъа нуктаи дигар буд. оё чунин хотираи қавиро ба китоби Гиннес дохил мекарда бошанд?